давоми гуфтори Романи Фирдавсӣ, шоир ва шоҳ. бо амри шоҳ 12 нафар номдортарин шоирони дарборӣ барои шунидани қасидаи нави Фаррухӣ дар боргоҳ ҷамъ омада буданд. қасидаро султон хеле хуш карда ва фармода буд ки дар маҷлиси шоирон хонда шавад. султон дар пешгоҳ бар курсӣ ва шоирон дар ду тараф қатор нишаста буданд. фирдавсӣ ҳам ба ин маҷлис даъват шуда буд. Фаррухӣ ба худ ровӣ нигоҳ намедошт. ашъорашро назди шоҳ худаш мехонд. ӯ ба по хеста ба хондани қасидааш, ки дар вай минҷумла султонро ба фатҳи вилояти Рай таҳрис мекард, шурӯъ намуд. таҳриси ӯ дар қасида чунин ифода ёфта буд: райро баҳона нест бибояд гирифт рай, вақт аст агар ба ҷанг сӯи рай кашоӣ инон. ин ҷо ҳаме ягону дугон карматӣ кушӣ, зи инон ба рӯй ҳазор биёбӣ ба як замон. биситонӣ он диёру бубахшӣ ба бандае, бахшидан аст одату хӯи худойгон. аз ҳозирон нидоҳои аҳсану офарин баланд гардид. шоҳ мамнунона табассум мекард. фирдавсӣ бошад дар ҳайрату даҳшат афтода буд. Фаррухӣ шоҳро ба куштани ҳазорон мардуми Рай даъват мекунад. дар бораи ӯ нақл мекарданд ва фирдавсӣ шунида буд, ки дар яке аз рӯзҳо муҳаммад писари султон дар шикор саҳроро аз хуни оҳвон сурх карда ва Фаррухӣ аз дидани чашми зори оҳуе, ки дар тапиши ҷонканӣ будааст, ба ёди чашми сиёҳи ёраш афтода чандон гиристааст, ки муҳаммад ба вай раҳмаш омада барояш чанд оҳуи зинда фиристода будааст. наход ин ҳамон шоири нозуктаби раҳмдил бошад. эътиқоди шоҳ ва атрофиёнаш бадон буд, ки дар Рай амири он диёр ва ҳам аҳолии қарматиёнанд ва куштани қарматиёнро султон Маҳмуд ба номи дин вазифаи муқаддаси худ медонист. дар ин ҷо риштаи ҳикоят агарчи якдам канда шавад ҳам, мо воқеаи Райро ба шумо нақл мекунем. амирони бувайҳии Рай дар солҳои ҳукмронияшон хазинаҳои пурганҷ ниҳода буданд. ҳамин буд, ки ҳирсу тамаи султон Маҳмудро меҷӯшонд. Фаррухӣ ба оташи ҳирси ӯ ҳезумкашӣ мекарду бас. султон ба фатҳи Рай қарор дод. бино ба хурдсолии амири Рай, Маҷдуддавла ҳукумат ба дасти модари вай Саида буд. султон ба Саида ултиматум фиристод, ки писаратро ба Ғазнӣ фиристу мамлакатро ҷузъи шоҳаншоҳии мо бикун. Саида расули султонро эътироз кард ва дар ҷавоби ултиматуми султон навишт, ки султон Маҳмуд шахси ғозӣ ва соҳибдавлат аст ва аксари Эрону замини Ҳинд ба вай тобеъ мебошанд. то шавҳарам Фахруддавла зинда буд, 12 сол аз лашкаркашии султон метарсидам. акнун ки шавҳарам вафот ёфт, дигар андеша надорам, зеро султон Маҳмуд подшоҳи бузург ва соҳиби номус аст. лашкар бар сари пиразане нахоҳад кашид. агар лашкар кашаду ҷанг кунад, муқаррар аст, ки ман низ ҷанг хоҳам кард. агар зафар ёбам, то домани қиёмат шӯҳрату шукӯҳ ба ман аст ва агар вай зафар ёбад, мардум хоҳанд гуфт, ки султон бевазанеро шикаст дод.
дар ин сурат султон ба мамлакатҳо чӣ гуна фатҳнома менависад? султон маҳмуд дар ҷавоби ин номаи заифаи зарифа дармонд, бозиро бой дод ва аз қасди лашкаркашӣ ба рай даргузашт. ба ин тарз саида 17-18 соли дигар истиқлоли амораташро нигоҳ дошт, то он ки вафот карду ҳукумат бар писараш қарор ёфт. Он гоҳ райро аз дасти маҷдуддавлаи ҷавони айёшӣ сустиродаи шоирманиш ситонидан барои султон душвор набуд. гӯянд дар ҳарами маҷдуддавла 50 нафар зан ёфтанд ки вай аз онҳо 30 фарзанд дошт. риштаи ҳикояро мепайвандем. дар маҷлиси шоирон баъд аз қироати қасидаи Фаррухӣ султони хушҳолу мамнун сӯи шоир гуфт: мо ба ту 1000 динор ато мекунем. Фаррухӣ ба пеши пои ӯ афтида замин бусид. шоирон ба султони атобахш ҳамду сано хонданд. пас он шоҳ шоиронро ҷавоб дод, вале Фирдавсиро фармуд ки истад. вай чанд лаҳза хомӯшона ба шоир нигоҳ карда истоду баъд сухан оғоз кард. суханашро канда канда чунин гуфт: ту муътазилӣ ҳастӣ ё рофизӣ ё шояд қарматӣ ё балки даҳрӣ бошӣ? Фирдавсӣ дар ҳайрат монд. хотираш ошуфта гашт. ин чӣ суолест шоҳам? гуфт ӯ. ман мусалмони покдинам. шиаӣ? сухани ӯро бурид султон. оре, шиаи мусалмон, ҷавоб дод шоир. худойгонро пӯшидан нест ки ба мусалмони покдин туҳмати баддинӣ ё бединӣ задан гуноҳ аст. уламои ғазнӣ дар шоҳномаи ту бидъатҳо дидаанд. ба зардушт таваҷҷӯҳ дорӣ, ба маздак ҳам. донишу қариҳаатро ба чӣ сарф кардӣ? ба ситоиши маҷусон? шоҳномаатро ба номи мо кардаӣ, вале пеш аз он ки ба мо биёрӣ, то ки нахуст мо бубинем, онро мардумон дида ва хондаанд. дар мадиҳат ба ман насиҳатгар шудаед ки додгар бошам, ростӣ пеша кунам, каживу костӣ накунам. гӯё ман додгар набудам, росткор набудам. гӯё ман тифли мактабхон ҳастам ва ту муаллими ман. фирдавсӣ мисраҳои худашро ба ёд овард. агар додгар бошӣ эй шаҳриёр, бимонӣ ба гетӣ яке ёдгор. ҳама ростӣ бояд оростан, зи кажи дил хеш перостан. оё султон худаш хонда бошад ё ин ки намомон ин мисраҳоро ҳамин тавр ба насиҳатгарӣ маънидод карда ба вай расонидаанд? ба дилаш гузаронид шоир. султон боз айбҳои ӯро шумурдан гирифт. аз дидор кардан бо исфароинии кофири неъмат ва қутайби хиёнатпеша мақсудат чӣ буд? оё ту хасми моӣ? агар хасм набошӣ, дӯст ҳам наӣ. дӯстии ту бо шоҳони маҷусии Эрон аст. хуб, бо ин ҳама мо ба ту сиёсат намекунем. пири нотавон ҳастӣ, ба умед омадаӣ. ба назми таърихи мулук бисёр ранҷ кашидаӣ. силаи шоҳномаатро хоҷаи бузург ба ту мерасонад. бигиру бирав ба ватани худ. ин ҳама тӯҳмату ҳақорат, ҳар як калимаи султон дашнае буд ки ба ҷигари шоир мехалид. фирдавсӣ чӣ гунагии тинати султон Маҳмудро дарёфт. дар синааш аламу нафрат ҷӯш мезад.
пушаймонии дардноке дилашро мефушурд, ки чаро шоҳномаро ба номи ин ҳукмдори ҷоҳили мутаассиб, ин шоҳи камхирати аз мурувват бегона гардонд. ба забонаш ҷавоби талх, суханони зананда меомаданд. Султон мунтазир буд, ки шоир ба пои ӯ афтида гирьяву зорӣ мекунад, бахшоиш мепурсад, вале ин тавр нашуд. Фирдавсӣ қомати ба таъзим нима хамидаашро рост карду бо аламу дард гуфт: маълумам шуд, ки ба шоҳномаи ман нигоҳи чашмони каҷбин ғалтидааст. аҳли ғараз назди шоҳ номи маро сиёҳ кардаанд. дар умри 70 солаам бадхоҳонам ба ман буҳтонҳо зада буданд, вале на ба ин қабоҳату зиштӣ. ба ёди вай шеъри худаш омад: чунин гуфт нуширвони қубод, ки чун шоҳро сар бипечад зидод, кунад чарх маншури ӯро сиёҳ, ки доно нахонад варо низ шоҳ. ситам номаи узли шоҳон бувад, чу дарди дили бегуноҳон бувад. қариб буд, ки ин мисраҳоро бар забон ронад, вале худдорӣ кард ва сӯи дар равон шуда, дар дами дар истоду ба як тараф рӯ гардонда ин фиқраро: чу бошад ҷаҳонҷӯй бо фарру хуш, набояд ки дорад ба бадгӯй гӯш. зи дастури бадгавҳару гуфтаи бад, табоҳӣ ба дайҳиму шоҳӣ расад. хонду берун рафт. ҳаво абр буд, резаборони тирамоҳӣ меборид, сабук сабук шамоли сард мевазид. абри боронӣ осмонро саросар фаро гирифта ва рухи офтобро ҳам дар паси пардаи хокистаранги худ пинҳон карда буд. кӯю кӯчаҳо лой, дару бомҳо, дарахтон, сару тани роҳгузарон ҳама тари обрав. вақт баъди пешин бошад ҳам, рӯз аз тирагӣ шомгоҳро мемонд. фирдавсӣ ду даст бар пушт, борону шамолро ҳис накарда, то буҷулаки пояш дар лою балчиқчҳо ғутида, бо қадамҳои гарону оҳиста ба манзилгоҳаш расид. дар саҳни меҳмонсарои моҳак ӯро абудулаф ва бобак пешвоз гирифтанд. онҳо шоири хастаҳоли рангпаридаро дида ба хавотир афтоданд. чӣ хабар устод, ба хайр аст? ба дарбор рафта будед? безобита шуда пурсид абудулаф. фирдавсӣ хомӯшона сар ҷунбонида ишора кард, ки ҳеҷ гап не, хавотир накашед. ба болохона баромаданд. бобак абои устодро аз танаш кашонда ва салаашро гирифта ба мех овехт. фурсате гузашт. шоир ҳамоно хомӯш буд. ба ҳуҷра бо шитоб моҳак ворид шуд. омадед мавлоно, аз дарбор султонро дидед? саросимавор пурсид моҳак. фирдавсӣ бо табассуми маъюсонаи дарднок суханони аз шоҳ шунидаашро нақл кард. султонро бовар кунонданд, ки банда ҳам муътазилӣ, ҳам рофизӣ, ҳам даҳрӣ ва ғайруҳу мебошам. бо хоинони салтанат ҳамдостон будам. дар ашъорам насиҳатгари шоҳ шудам. ба илова гуноҳи дигарам ин, ки шоҳномаро пеш аз тақдим кардан ба султон ба мардумон нишон дода ва шоеъ кардам ва ғайраҳу ва ҳоказо. хулоса қариб душмани султон будам. валлоҳ, ба ҳасрат дасташро сахт ба зонуяш зад моҳак. кори намомон, кори ҳасудон, гуфт ӯ, кори он шайхи беимон.
абдуллаф дар ҷои нишастааш гӯё ки чӯкида хурд шуда буд. бобак рӯй ва лабонаш пар мезаданд, мисли ин ки ҳамин замон гирьяро сар медиҳад. ҳар се аз оқибати кор метарсиданд. мабодо ки султон шоирро уқубат кунад. ба он айбҳои мудҳиш ки султон бар шоир ниҳодааст, ӯро зиндон кунанд, кушанд ҳам чӣ аҷаб. ин аз султони бедодгари хунхор ҳеҷ аҷаб нест. рӯзи дигар наздики қиёми офтоб як марди солхӯрдаи паҳнриш, навкари хазинадори султон, ба ҳавлии моҳак ду халтаи чарминро ба асп бор карда овард. халтаҳоро фуроварда ба лаби суфа гузошт. ба моҳак ва абдуллаф ки он ҷо ҳозир буданд гуфт: 20,000 дирам барои абулқосими фирдавсии шоир. фирдавсиро садо карданд. вай аз болохона фуруд омад. навкар гуфтаашро такрор кард. дирам гашта пурсид абдуллаф. барои шоҳнома 20,000 тангаи дирам фиристодан ин хандаовар аст. чӣ магар хостанд ки шоирро масхара кунанд? дирам набуда чӣ буд? магар ман тангаро намешиносам? ҷавоб гардон навкар ба ровӣ. абдуллаф даҳони халтаро кушода як ҳафт танга бароварда нигоҳ кард. ҳақиқатан дирам буд. дирами маскук аз мис ва каме нуқра ва дигар фулузоти арзонбаҳо. қурби дирам нисбат ба динори тиллоӣ 10 баробар кам буд. бубар, ба ман дар кор нест. агар динор ҳам мебуд, дар кор набуд, гуфт фирдавсӣ ба навкар. чӣ дар кор нест? ҳайрон шуд навкар. пул ба шумо дар кор нест? аҷаб. ин хел бошад худатон бареду ба хазинадор супоред. ман гашта барам, ту ба одамаш нарасондӣ гуфта худамро гунаҳкор мекунам. ман овардам, ин тарафаш ба ихтиёри шумо. акнун ба ман ягон хӯрок бареротон ки гушна мондаам. пагоҳ боз даҳанам як бурда нон надидааст. сонӣ ман ҳамаатонро як дуои хайр мекунаму меравам. хизматгори моҳак барои ба навкари серҷоғ хӯрок овардан ба ҳавлии дарун рафт. фирдавсӣ ба бобак фармуд: баро, чизҳоро ғундошта ба хурҷӣ андоз. китобу коғазҳои маро ҳам андоз. пӯшоки тозаи маро дар лунгӣ печонида биёр. пӯшоки худатро ҳам бигир. ҳамом меравем. ва аз моҳак хоҳиш кард: хоҷа, фармоед аспони моро зин кунанд. мо бо шумо видо мекунем. ман дигар дар ин шаҳр як рӯз ҳам намеистам. хотираи неки ман фақат аз шумо, аз лутфу марҳамати шумо ва аз дӯстам абусаъди маншурист. дар хонаи шумо ва маншурӣ ман меҳмоннавозӣ ва меҳрубонии беҳад дидаам ки ёди он то умрам боқист. хотири маро шод мекунад. ҳама умр миннатдор ва сипосгузори шумоям, хоҷаи азиз. ба абдуллаф рӯ овард. колои моро гуфт ба аспҳо бор карда савор шаву ба гузари бурёбофон биё. дар пеши ҳаммом маро мунтазир бош. боз ба моҳак муроҷиат карда халтаҳои тангаро нишон дода бо овози паст, то ки навкар ки дар як гӯшаи суфа ба ҳузур нишаста бо оши палави аз дишаб монда шиками гуруснаашро сер мекард, нашунавад, гуфт: ин пулро ҳамчун шукронаи оҷизонае барои некиҳои фаровонатон ки ба ман ва ҳамроҳони ман кардед, аз банда қабул фармоед. на,
даст афшонда як қадам ақиб ҷаст моҳак. ҳаргиз ҳаргиз некии беқиёс ба ман аз ҷониби шумо буд ки лутфан дар хонаи ман манзил кардед. банда аз ҳамнишиниву ҳамдамии шумо ва аз шоҳномаи шумо он қадар ҳалаф латофат мебурдам ки он қадар саодат насибам шуд ки ба шукронааш агар ҳамаи давлатамро пеши поятон гузорам, садяки подоши он намешавад. пас бифармоед ин нақдина ба касе ки фиристодааст гардонда шавад. дар ин дам бобак буғчаи пӯшок ба даст аз болохона фуруд омад. фирдавсӣ дигар ба хоҷа фурсати сухан гуфтан надода, бо вай хайрбоди бағалкаш карду ҳамроҳи пешхизматаш аз меҳмонсаро ба дар рафт. ҳарду ба гузари бурёбофон ки аз сарои моҳак 4 маҳалла дуртар дар ғарбии шаҳр буд, расида ба ҳаммом даромаданд. соате баъд аз ҳаммом баромада, дар канори кӯча Абудуллаф ва навкари хазинадорро бо 3 аспи қанатри истода диданд. фирдавсӣ аз дукони машруботфурӯш ки дар паҳлӯи ҳаммом буд, як коса шароб харида нӯшиду назди Абудуллаф расид. аспи навкар зери бори халтаҳои танга буд. хоҷа ба шумо гардонда фиристодаанд, халтаҳоро нишон дода гуфт Абудуллаф. фирдавсӣ ба чӣ фикре рафт. сӯи дукони машрубот нигарист. сипас ба навкар гуфт: халтаҳоро фуруд оред. навкар бори аспашро фуровард. бобак шарбатфурӯшро садо кун. мардак омад. фирдавсӣ халтаҳоро ба вай ва навкар бардоронда худаш пеш даромад. биёед. онҳо аз паси фирдавсӣ рафта ба бинои ҳаммом даромаданд. дар даруни бино ҳуҷрае ҷойгоҳи ходими ҳаммом буд. халтаҳо бо фармоиши фирдавсӣ ба он ҳуҷра дароварда шуданд. ходимро садо карданд. мардаки лоғари бараҳнатан, сина ва китфонаш бо мӯи сиёҳ ва авраташ бо лунгии сафеди чиркин пӯшида ҳозир гардид. халтаҳоро ба кат холӣ кунед. тангаҳо ба рӯи кат рехта шуданд. инро ман ба шумоён бахшидам. ҳар сеятон баробар тақсим карда гиред, фармуд Фирдавсӣ. он 3 тан бовар накарда бо даҳони воҳ ба шоир менигаристанд, то ки дар чеҳраи ӯ рост ё ҳазл будани ин ҳотамии ҳайратбахшро бихонанд. шоир хайр гуфта рафтанӣ шуда буд ки шарбатфурӯш ниҳоят забони лолгаштааш ба гуфтор омад. шумо кӣ, бобоҷон? ба вай навкар ҷавоб дод: ин кас шоир Фирдавсӣ ҳастанд. шарбатфурӯш оё пештар номи Фирдавсиро шунида буд ё не, маълум намуд, аммо вай дарҳол тасаддуқашон шавам, хоки пояшон шавам гуфта ба пои шоир афтиду домани абои ӯро бусида ба чашмонаш молид. пас ходим низ ҳамчунин кард.